Рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати Соф Савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи Рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. Доруи Алҳадая ба намуди капсула ва равғане, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад, пешниҳод менамоем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва гейнерҳои Соф Савдо истифода баред. Доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Аз номи канали Тоҷикон Груп муроҷиат намуда, тахфифи иловагӣ ба даст доред. Гудако, гудако, гудакоро нигоҳ кунем, марда. Бас кунӣ, ай бай. Ай бай. Ох, ай бай. Пас не, оли. Оли ҳамиҷан, ай бай, мардак. Куҷо? О, ира барои меҳмоно. Бас кунӣ. Мехӯрӣ? Мехӯрӣ ягон чӣ? Э, мироне. Хоси пас. Е, пас, пас. Ай ба, е, мардак. Бие, бие, духтаро, бие. Биё, пичин оварантона, би. Э, хуш омаде, хуш омаде, апаҷон. Хуш омаде, май. Ма кели ҷой накис. Оба янгома наоварде келинои дигара. Ой, ме омаде, охи ба ҳозир ба мешиштем. Нагуфтешона. Очам чӣ хел будан, соз будан? Хуш омаде, апаҷон, гире, гире. Инакои барам дар ҷош монум ё ки? Ё бозӣ кунанд гудакото? Хай, майли, бозӣ кунанд. Гире, ягон чӣ гирифтан, гире. Гире, ҳозир ман, ҳозир авқот тайёр меша. Э, биё, ман барам тишин, ки ҳами азнат кам тарак вая. Шине, шине. Э, поча. Почам дарк. Э, рами хита намехӯри, э, назари маиб наҷи, пота нашкани. Хуб шид, ба дили ма шид. Зан хита куш. Зан хита куш. Кай мехезам? Мехезам, мехезам. Э, гап назани, шарманда мекунӣ. Ҳози, ҳози, апаҷон, ҳози, ай дастам ғалтӣ. Мардак. Хорхор накунӣ. Лабай. Мехезам, мехезам, шарманда накунӣ. Э, бас кунӣ, мефаҳман, ай ба, э, мардак. Чо кардид, апаҷон? Шине, шине, хуш омадед. Чой каш, чой каш. Ҳа? Ки, язнат? Язнат не, ягон чӣ нагуфта, ягон чӣ. Гири, апа. Гире, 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 апаҷон, ягон чӣ нагу, ягон чӣ фаҳмиде? Не, и шумо фаҳмиде? Не, баланд баланд гуфтаиста буд, ки апа та гу, ки 2-се рӯз дига апаот истанд. О, не, ягон чӣ ганда гуфт, ки хуб каран омада. Дар ҳавлии кушод, гуфт, гудако бозӣ мекунанд, мегарданд, бо ҳам гудако хати бозӣ кардаиста. Не, гуфт, ки хуб кардан, гуфт, ки ҳоз ман пиёла биёрам. Гуфт, хуб кардан омадан. Апаот, гуфт, чанд қадам меомадан, суроғ намекардан, гуфта бо таъна мезад. Не, ҳозир ха хурсанда. Вақти чо қад? Е, зиқ наше. Ҳозир ман пиёла биёрам. Дегистя. Ҳа? Уста. Безор шудам, безор шудам. И чӣ гапа, и садика чия, и бозора чӣ кардӣ? Меран, ай бай. Сарашон бардошт. Ай бай. Айби чия, нахок ина ҳами, ҳами батарея пата хойд, яъне жувашка гуфта хойд. Ха, и батарея. Хойд я жувашка. Ха, я батарея буде, я батарея, мардак, ай бай. Пасал нашав да болои. Э, майли, охи, мардак ҷон. Хай бехезам. Ҳамин рӯз не, оли. Олам намехезам. Не, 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 я бозори корвон мерам, мебиёям, ба мерам. Доташон. Хезон. О, ман бай чӣ мекардам? Наметонам. Апамай, мардак. Апатай? Апамай. Хоҳартай? Э, мардак. Модартай, ман Э, куҷо мере? Каси Э, мардак, таолам ай бай, ай бай, ай бай. Ман Э, дошт ай бай, мардак. Доште. Шарманда накунӣ. Э, шарманда накунӣ. Шарманда накунӣ. Худо. Ким чӣ зиқ шида хиёл мекунам? Зиқ нести охи, а? Хуш омаде. Э, ман шумо якҷо меом, апаҷоне. Ғанимат таи рӯзо. Ман ошадам парто. Ой. Хуш омаде, апаҷоном, бо биёе. Бо тохре биёе. Хуш омадан, хуш омадан, апаҷоном, биё. Биё, биё, бачаҷон, биё. Биё, пӯш, бо пӯшита пӯш. Пӯш, бачам, тез сезо. Очама местум, очама местум. Намера ин, ин мега намераму. Биё рафтем. Очама местум. Биё рафтем. Маршрутка омад. Биё хай. Бо ки меоя? Ин мега. Маршрутка мера. Ҳа? Хай бо каникул шаб ба биён. О, Мара, мара, биё. майли, биё, биё, бачаҷон, биё. Хуш омаде, апа. И дафъа омаде, ҳа? Бо маршрутка мера. Ҳозир, ҳозир. И дафъа омаде, бо ба ҳузур биёе. Ихе намеша дар 2 рӯз. Хуш омаде, апаҷон, хуш омаде, мардумтона. Хай, апа, ҳа? Хай. Хуш омаде, хуш омаде. Э, гудакҳоро хушрӯ эҳтиёт куне, вай куне. Эй, ман куне, ман куне гу. Хуш омаде, апаҷон, хуш омаде. Чизи да вайронаҳо диде, бо да ободӣ гав назане, апаҷон. Хуш омаде. И даф хоҳари дигари ман гире биёре. Бо биёе, апа. Ҳа? Майлиш, апа, хуш омаде, хуш омаде. Хуш омаде. О, намонде хайри хуш кунам. Э, бе рафтана ки бо ҳами айдушу мере, то пешо маршрутка мери. О, хай, не, гуфтум раван, охи бо. Та иҷа рафтан мегири. Як рафта, рафта. Айб шуде, айб шуде, мардак, айб шуд. Да ҳамиҷа шав рӯз будан. Аз сер намеш ҳами хешта урод. Айб шуд, Айб мардак. наши, бра, рафт. Фаҳмидам, фаҳмидам ки шумо. Ин баҳло гашта омадан. Ин Омада кураби. Не, охи, ино неста. Бо гашта омада раби. Дар Ра безор ки қадим мехешта урод. Ра. Э, ман агар пурса гу нест. И хеш табори ман нестай. Айҷу бифаҳмӣ. О, хеш табори ман тақ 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 мезанад. Э, вай чиза фаромӯш карда гашта омадия, рав, рав, рав. Агар фаромӯш карда бошам, чӣ кор кунам? Гусел шо худ. Мардак, хутона мебинӣ? Чӣ? Худо гира курота. Ҳози, ҳози. Ина. Рафтам, омадам, омадам. Ассалому алайкум, янга. Ва алайкум. Салом алайкум, салом алайкум. Хубе, нағзен, тинҷак ҳастед? Раҳмат, раҳмат. Лаба, якаҷон. Сози, акаҷон, хубе? Меша, меша, шукри Худо. Нашинохтум туна. Нашинохтӣ? Не. Янга, мо хешем, ҳамаша мефаҳмонам. Ҳозир биё, як нафас ман рост кунам. Би, би, янга. Ака, хутон тоқае? Ҳо, би, би. Ҳозир нафас ман рост кунам, ҳамаша мефаҳмонам. Мардак. Мардак. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Би, янга, би, би. Мардак? Ман дуром қатиш. Хеш ман нестай. Эй, мардак, ӯ би дуруе. Наметавон. Ҳами хешта урда худат ҳал кун. Хеши табори ман нестай. Манам нестам. Хуҷаинат ҳаминҷа? Хуҷаинам, мардак? О, ҳамиҷа. Ана ҳамо хуҷаинта файрод ки биёям. Ман хеши ана ҳамо хуҷаинат мешам. Аа. Биёем, биёем. Ҳозир. Файрод чӣ кор? Ҳозир, ҳозир. Ҳозир, тағо, хуш омаде, ҳозир. Ҳозир. Ҳозир, ҳозир. будай, ки будай? Хеши табори шумо будай. Хеш табори ман? Шуморо ман хеле хеш надорам. Кани дуруи шумо мега хеш табори мардак. Ана. Ана мардак. Дуруяк. Ҳамин дарша чӯ кушоди охи. Дарша намекушоди. Хеши табори шумо будай. Охи дарш хеш табори манам нест. Не хеш табори шумо ай. Э чӯ ҳамин даре не ту чӯ. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Абачан ази, хуб ҳастӣ? Тенҷа кардӣ? Кору борут хуб аст? Шукр, шукр, шукр. Қандо табзан, қандо табзан. Хуби тенҷи. Шукр, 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 шукр. Худи худаш, ҳама одам бое. Қандо табзан вақт. Хуби, хуби тенҷи. Шукр, кани биё, хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Ина илоҳи омин. Хайрияти қадам ободонӣ ин макон. Омин. Аллоҳ акбар. Нек. Шукр, шукр, неки нашинохтум то. Нашинохтӣ? Не. Омохеше. Ҳамин ширин, ширин метӯ неки. Омохеше мохи. Абача, ма ай қишлоқи сариҷариҳо боло. Ай ҳамун ҷаҳон. Ба мо чӣ хеш меши аку? Охи ма амаки калон тайку. Бачаи амакша бачаи акаш мешавам. Ҳамидӣ? Ана аку гапа гӯш кун. Мо амак надорум. Чӣ амак надорӣ охи? Ҳама гуфтанд ки ҳаму хеши табори қати ҳаму. Ай ҳамиҷа як рӯз як кас меҳмон шида хона. Гӯспанд шикштем, зиёфат кардем. Ҳамита қариб як ҳафта зиёд ҳамуҷа истод. Ана аку рақамҳои телефонша мана дод. Кае ки омадӣ гуфт телефон кун, ман чада гов мекушам. Ҳай говшам дар кор несту. Не ки гап дар сари вай ки омадам. Ҳамиқа ки телефон мекунам, як бор телефонша бардошт. Мо адреси хонаша надодод? Не, охи телефонш мекунам, телефонш куштагия мегум ку охи. Хай хмал, хай хуш омадӣ, хуш омадӣ. Хуш омадӣ, майр. О, шукр, шукр, ҳама. О, шукр, га шумо созӣ, тенҷама биё хуш омадӣ. Ҳози, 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 ҳози. Не ки мегӯ саргардон шидӣ, ҳамин беҳуда намеовардӣ дасти холиам. Ин либосҳои хонапӯшак ман. Чӣ? Либосҳои хонапӯшак. Ягон мамлакати хориҷӣ нарем, табор дам нагирем, дар куҷо дам мегирем дига? Абача куҷо шидед? Ози, ози. Ина хеш? Хеш амак. Ина хеш амак во гире. Гире боша. Ой, ма биад хунук карда омон. Нагам кӯҳистон омон. Бо биёрум. Раҳмат, рӯи дилам салқи ишид. Хунукан охи. Мегум ҳеҷ чӣ надорем, ай ҳами сари хестагӣ, ай суб дамодам. Дар даҳанам ягон чӣ нагирифтам. Ай гушнагира мадор надорум дига. Гузара, гузара, гузара. Ина илоҳи омин. Хайрияти қадам, хушбахтии ҳами хонадон, ободии ҳами дастархон. Омин. Аллоҳ акбар. Ах, хуш омадӣ, хакали биё, хуш омадӣ. Ман чой гир кардем. Раҳмат, раҳмат калон, раҳмат, раҳмат. Хешамак кума я берун бурум. Я исарави коро ман берун аз кор пур дорум ҳамун. Ҳамун замино камтар кор монда. Опа. Опа, опа, ира бина. Ман дар хонаи худам ҳамин таррус надорам. Ҳамин рӯз насиба дар ҳамин хонаи хешу таборай бовар мекунӣ? Хеш. Ин авқота кай меоварда бошам, хай, то ҳамин авқот овардана сари хова бигирам. Хуб мешавада, бовар мекунӣ? Раҳмони раҳим. Ин меҳмон намеравад. Меҳмон хешихтона. Э, 3 рӯз шиде, 3 рӯз шид, борҷа шарида хӯрда хова, э, безор кард. Меҳмонои ман нестай. Э, бира, гу хая ҷош ки рава, ки ту хеши ман аку мега. Э, ту чӣ мебара охи, гу хетам. Ман ҳеҷ, меҳмон атои худо меган, мардак. Ё гу ки ман мерам, гу ки ҷои рафтаги командировка рафтаги неста, мерава ба. Меша битанем. Э, мардаки, айб меша. Намеша. Неохи. Бо мазаш гирехтай. Мазаш гирехтай. Мардак, мазаш гирехта боша, хезе, гӯе ки ягон таксия заказ кунам, роӣ книша. Шид, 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 ман. Э, ба фикри меҳмон намерава. Нияти рафтанам надора. Меҳмоне безор карди, меҳмоне кай мерава? Хе, бира, бира, чӣ мегӣ? Чӣ, чӣ гапа? Гӯсфанда гарданушана ҳамихе банд гирезада, ҳаром мемура, хуррас мекуна, ҳалол куниша. Мо ҳаромра. Девоне. Мо ҳаромра. Ҳаром мемура. Пас гап зад, мо ҳаромура. Чува? Эй, ҳами ҳоҷи ман ҳами хитам мегирам, ҳалол мекунам. Э, бекала, бекала, бекала. Агар, эй, мо гӯсфанда ҳалол кунем, ин меҳмон як моҳи дигар барзагов бори хӯрда хоб меравад.